ассалому алейкум дӯстони азиз. созе нағзаи саломатиётон хуб ай духтарако. имрӯз ман шумода молои туркӣ нишон метам. Медонам ки занҳои мо бисёр вақт мепурсанд ки куртои турецкӣ нишонтен, абая, пояфзол, тоза туркӣ. Марама чунин навор пешниҳод мегардад аз бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 7-ум ва 8-ум дарвоза подвал духтарако. Ина бинед дуюм қаторе на подвал дуюм қатор. Мана духтаро ҳами дуюм қатор ки ворид гашт подвал ки ворид гаштед на ростаки биёед анами магазин беҳад борои нағз дора. Ман рақамошона дар рӯи экран мемонам. Доставка дар кор бошад нависен доставкатон мекунанд. И киртара бинен қа хушрӯй чанд сумай беҳад фасон. Инаш бори Узбекистон ай духтарако 350 сомон. Як тарафи магазин бори Узбекистон дорад, як тарафи дигараш бошад бори Туркӣ. Духтаро бори Узбекистон качествои нағзаш бисёр ами бори Узбекистон бисёрша рай мезананд. Пашифи Дубай дора ва ё качествошон беҳад нағзай. Мана 350 сомон качествои нағзи нағзаш. Ана баъдан борои туркишона аввал ма шумода нишон метиҳам. Нигоҳ кунед чӣ қа ипекҳои фасон дора. И хеле ипек ҳар ҷода нестай. Стилошон тамоман дига хелай баъд духчон фасони бадай духтарако. Ина дӯстдорони моли тоза марҳамат биёен. Ира бинен охи чӣ хушрӯ духтагиай. Баъд материалаш ҳичи намешавад туркира. ози ипек бисёр шидагиай чи материал чи мисол кирташ бисёруш мисол тоза нестай. Ино чандиян? 1000 сомонай 950 сомонда метиян. Иёра шушта мепушен ҳичи намеша духтаро. Мана турецки тоза размерошон калони хушрӯайда размерои фасон доранд. Ана нигоҳ кунед и моделиш дигар хелай. Мани и модел дигар хелай бо рангшам аҷои бо тай духтарако. Ина хоҳишмандо ҳатман биёен ай пеш борошона як бор хитон бо бинен муқоиса кунен бозоркатӣ баъд метавонед харидорӣ кунен. Ана аз ин диден чандта ранг астай. Ҳамаш як нархая? Ҳамаш як нархай турецки тозаш духтарако. нархшон 950 сомон барои шумо. Инаи модела бинен ва духтаро иша бинен. ҳами Луи Виттона хушрӯ нишонтен. ира бинен духтаро. Мана фасони бад меистатанада аҷоибот хушрӯ 950 сомон. инаи рангшам ҳастай. Мана ишам фасонакан. ҳамаи ҳамино моли турецкӣ. ана паплинои туркӣ. то охири навора тамошо кунед. ози борои арзоншона Узбекистонам нишон метам. и 650 сомон паплини туркӣ тоза. мана и моделиш ҳастай. иш чанд сумай? 650 сомон. ина нигоҳ кунед 650 сомон горошек турецки тоза. шумо бо биёен ай пеш нарх наво кунед бо ягон сум мефурӯянд арзон мекунанд. доставка доранд. рақамошон ҳастай дар рӯи экран. ина доставка хоҳед духтарако нависеншона. инаи горошекам 650 сомон ая. ира бинен чӣ фасонакай. марҳамат 650 сомон. ана баъд духтаро инаи вилурошона акция кардагиян. ҳамаш 1000 сомонӣ будан. ҳози чанд шудан? ҳози 750 сомон. марҳамат духтарако наворои мора бонувони ки дар Русия ҳастанд ва ёам бисёр тамошо мекунанд. оно борои ғавзтарак мегиранд. мана марҳамат духтарако борои тоза дар кор бошад. аз фурсат истифода барен. 1000 сума киртора 750 сомонда метавонед харидорӣ кунед. бо арзон мекунанд. нависеншона бо хучон кати суҳбат кунед. арзонтар карда пешниҳод мекунанд. лекин тоза туркияй бурд мекунанд. ана баъд бо кардигано ҳаст турецки иноям. ино 500 сомон будиян. ҳозир 350 сомон шудагиай. тоза туркиш кам мондагиай духтарако. барои ҳавай ҳам успед кунанд ки гирен. ана ини жимпирчатона нишон тиед. анами сиёҳака. ира бинен духтаро чихе хушрӯай туркӣ тозашай. аз ино бисёр ё мекованд. мана модели оригинал. и мехшам тоза ая. мехш оригиналай. мана диден дарозаш ҳастай кӯтоҳаш ҳастай. иё чандиян? духтаро инаи 700 сомон кӯтоҳош. ана ино 1400 сомонҳош 1000 сомон. оригиналош туркӣ касе дар корай духтаро. анами нуқтаи савдода меёбен. интихобшон бисёрай. оно без рукавка чанд сумай турецки? болода яко 850 будан 600 метр. ана диден 600 сомон шид. а и тараф чи? این طرف توت
اینای کرتویم اینای ایپکویم همو 1950 метиан нигоҳ кунен глош чӣ фасонай мана турецки тоза ипек каседа дар кораи размеро ҳамаш ҳастай ина қисми болоям ҳам хеле на ана баъдан бори ӯзбекистон оғоз мешавад духтаро аз анаи куртаи савз леки ҳам куртаям қохушрӯи бирӯзовии ӯзбекистонам бори нағз дораву бори мисол арзонам дора ина бештар бори арзон мезананд лекин нуқтаи савдода бинен борои бренд вишовардаган 350 сомон қисми болошам я қафошам нишон тен мана нигоҳ кунен қафошам ҳамхе украшения кардагӣ баъд вай либос худаш хушрӯи баъд духтагиай ози осинакоша нишон тиём духтаро мана диден чӣ хел фасонай як бор бо худтон духтаро биёен материалшам бинен хичам бинен маъқултон мешава бо ҳами чӣ нархе ки ози ман авворда гуфтестам тамошобино ин нархҳо боз ҳам арзонтар мешава ба назар бигиред ира бинен духтаро духта бинен ва духтаро нарха бинен 250 сомон киртара фасониша бинен чӣ хел хушрӯай мана ино бори ӯзбекистонан моделои хушрӯвуш пашиви беҳад хушрӯвуш мана биёену ай пеш тамошо карда харидорӣ кунен беҳтарин нархҳора шумода пешниҳод кардагиянд ана баъдан тамошобино двойкоҳои ина фасон паплинакан тобистона 250 сомон ина диден чӣ хел нархи хуб пешниҳод шидагиай ҳатман анами бозори корвон биёен падвал тарафи тилобозор байни 7-8 дарвоза қасиёш хушрӯвае дуюм қатор мана сиёша диден духтарако паплинан ба ҳазур дар тобистон мепӯшен духтаро 250 сомон чӣ тавре гуфтум бо ай пеш ки омаден ҳамроҳи хучон бо дар бораи нархошон маслиҳат мекунен ана баъдан духтарои хушрӯ и тараф дақиқа бисёр будаи пеко ина чандта гул доштай ё ҳамашам ин нархан ина биқ боло ҳамаш 250 сомон ана ипекош духтарако нигоҳ кунен чандта гули фасон доштай 250 сомон духтуш хушрӯи бадай мана бо биёин хутон як бор бинен и чандай мана ин тигршам ҳами хел 250 сомон ана баъд жакарда доран анами жакардашон качестваш тамоман фасонай мана беҳадам хушрӯай нархи и чандсмай нархи и жакарда 350 сомонай як бор биёен ира бинен ипеки ҳамхе боймай бадай тозаи бадай ира қимат мефурӯшанд леки иҷада шумо 350 сомонда метонен ки харидорӣ кунен дар ҳақиқат ҳам моли хушрӯай духтаро пушаймон намешавен ҷакардашуно агар гирифтен ина ҷакардара ба қад дариҷа бинен чӣ хушрӯай аранҷивича ана кардигана болопӯшо накидкоҳои анам хел мепурсиден ино чанд сум 200 сомон мана накидкоҳои фасон сабукакан аз болои ҳама намуд либосотон мепӯшен инора аз болои либосои европейскиам хушрӯай пӯшӣ хулас рангошон бисёрай 200 сомонӣ диден рангошон чӣ хел бисёрай кадомеша ки мегирен анами болопӯшо ҳамаш барои шумо 200 сомонӣ ана баъд киртоҳо ҳаст ира бинен киртора духтарои қа хушрӯван 180 сомон мана ана баъд иша бинен духтарако и глошами қа фасонан паплинай материалшон духтаро 180 сомон марама духтагӣ тайёр куртаи фасон шушта мепӯшен материалш аҷоибот хушрӯчай мана беҳтарин нарх нависеншона доставка доранд духтарако ҳамроҳи хучон бо метонанд ки дар бораи нархҳо ҳам суҳбат шавен ана баъд бо иҷада кардигано ҳаст куртоҳо ҳаст ино чанди анаи модели хушрӯвуш 350 сомон иш чи инаиш 280 сомон ана баъд бо кардиган доранд 200 сомон инаи савзувай инаи кардигано 200 сомон духтаро марамат ази камондагиай 200 сомонӣ ям фасонакай марамат метонед аз инам дархост кунен инчунин ҳастай двойкаен ино двойка духтаро ё чандсман мана ин двойко ҳастай 250 сомон иёям ҳамхе хушрӯван ҳатман биёен ай пеш бинен иҷа двойка бисёр дора на ина савзош ҳастай малиновиш ҳастай дар ҳақиқат ҳам рангои хушрӯ дора бисёр ҳам рангои
фасонак ане киртобат модели новинка материали навда омадагиай ина материалша бинен хеле сабукакай 200 сомон ана бад тройка доре на тройкошунам оз нишон метем тамошобино хоҳен аз тройкошунам харидорӣ кунен мана ино тройкаян атлас ино чандсман 250 сомон материалш ҳарирай духтаро беҳад хушрӯвай 250 сомон тройка ина расветкоҳош расветкои фасон дора уно паплинак чи ай курта поча ҳози нишон метиҳанд ва ёшам машмода нишон тиём и чанд сум духтаро курта поча 180 сомон мана модела бинен чи қа модели хушрӯ дута расветка дора оранжеви ҳасту салатви беҳтари кабутам доштай 180 сомон нархаш мана биёен бо айпеш борошуна тамошо кунен баъдан метонен харидорӣ кунен тамошобинони азиз бисёр ҳам як нуқтаи савдои зебояй баъд обуфои турецкиам доран ози машмода нишон метиҳам мана нигоҳ кунен духтаро хушрӯчае ки обуфошон дар дигар ҷоҳо нестай ино чандсман 350 сомон шлӯбкои бо арзон мешада шлӯбкои туркӣ мана ин тарафа бинен духтарако чӣ хел фасонак ино чи инош 450 качествои дар ҳақиқат ҳам беҳтарин мана ин модела бинен и чанда 450 ино бо арзон мешаванд тамошобино мана инаи туфлиёш 450 хулас обуфошон брендовиай ҳамаш ҳечи намешава качестваш беҳтаринай